ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, боз ҳам новинкаҳои беҳад фасон омадагиай дар ҷои Апаи Обида ки қарор дорад дар 16-ум дарвоза тарафи Тиллобозор 8-ум қатор. Ина марҳамат бисёр ҳам новинкаҳои фасон омадагиай. Аз якта ба якта ман шумо дар видео карда нишон метиҳам. Марҳамат рақамҳои Апаи Обида ҳаст. Ира бинен вечерний намхе вариант двойка. Нархиш чандай? 320 сомон. Бинен чихе хушрӯ кабут кабутай дар навор сафедча омадестай. Мана бинен размерора я бор дигар. Размеро 46-56 ай духтарако беҳад хушрӯ. Мана 5 та ранг будай беҳадам аҷоибат. Материалаш королевский мрамор. Аз пешами вайшона нишон тиём. Ина иш махкамакай. Мана диде бисёр ҳам хушрӯ аҷоибот. 5 та ранг омадагиай духтаро метавонед. Ина и сабзай духтаро дар навор камакак рангш дигартар омадестай, лекин сабзи хушрӯай. Мана биёин ҷои Апаи Обида беҳад либосакҳои фасон овардагиан. Ана духтаро борои нав бисёр меомадай. Холас биёен аз ҳозира. Ана баъд духтарако абайяу курта двойкаи беҳад новинкаи фасон. И чанд сомай? 350 сомон. Диден чихе рангошон фасонай. Размерашон чихелай? Размеро 46-56 ай. Ина ба ҳазур омада тамошо кунед. Ина 250 сомон куртакати диден духтаро аҷоибот. Аз и чанд та рангай? 10 та рангай. Майлаш рангоша бо нишон метиҳам духтарако. Бачай бо ози новинка бисёр омадагиай духтаро. Оз дигарошам нишон метиҳам. Мана кардигано марҳамат кардиганои фасон. Ина диден кардиганакои хушрӯ аҷоиб кардиган. Мана нархшон чанд сомай? 280. 280. Инаи рангои новинка то размери 60 ҳастай. духтаро каседа дар корай. марҳамат биёен аз пеш бинен. Мана ба духтарако аз ино остиндоршам омадагиай ҳозир нишон метиҳем. ира бинен остиндоракошон бо. Мана ина касоне ки остиндор интизор буд. марҳамат новинка остиндор 48 то 60. анамин намудо ҳаст духтарако. и сабзшам хушрӯ. ана баъд бинен духтарои сабзша бинен чихе хушрӯай. талхабар то 60 ҳаст размер. ба ҳазур ози борки навай ба ҳазур метавонен омада тамошо кунен. ина сиёшам дора. балотвишам ҳастай. мана духтарако остиношон дарози хушрӯ. касе остиндор мехоҳад, касе накидка мехоҳад, накидкора нишон додем. остиндоро чанд сомон? 350 сомон. ай бо арзон мешавад остиндорош. ана духтарако ҳаст. инаи намудо 350 аям 280 сомон. ғафсай мехдор. мана гулои хушрӯ омадай. диден аҷоибот евростил духтарако ба ҳазур омада. аз пеш бинен бо ҷои Апаи Обида. мана аз инаин кардигано бисёр мепурсен духтаро. бо омад бори навда. ина 180 сомон. материалаш драпай ғавсакай. кати спортстил беҳад хушрӯ мебиёяд. куртои спортстилда марҳамат биёен духтаро аз наздик бо бинен. размерашон чихелай? 46-56 размерош. мана марҳамат ба ҳазур метавонен ки тамошо кунен.
ҳамаи рангҳо аст духтаро. Биёен, материалаш ҳам хушрӯвай, фасонаш ҳам аз пеш биёен. Бинен чӣ хушрӯчарак, хушрӯвакай. Мана. Мана. Двойка. Диден духтарако. 350 бо арзон мешава. Абаяш хамилёнай, кирташ ламираш. Мана. Ҷазлайн ламираж ҷазлайн. 350 сомон штага, ино 400 сом буд. Бо арзон мешава. 350 ҳам арзон мешава. Духтарако инай абаяҳо бе кардиган. Бе кирта 200 чанд? 220 сомон. Бинед чанд ранг дора. Кирташ кати гирен 250 сомон. Бе кирташ 220 мешава. Ина 220 мешава. Беҳад рангҳои хушрӯ. Инош ҳамаш кори дастияй ороишоташ. Бана духтаро ба ҳазур апаёбида боз як иқдоми хуб кардагиай аз ҷониби хичон. Ина саломат бошед. Диден духтаро 200 сомон кардам барои шумо намхе абаяҳора. То ҳоли нарх набуд. То ҳоли нарх набуд. Ина бинед чӣ қадр дарози хушрӯвай размерошам фасони бадай. Двойко, духтаракое ки двойка присида буден. Размеро тамом шуда буд, ранго тамом шуда буд. Ина марҳамат омадай. Мана ба ҳазур биёен аз пеш бинен. 150 сомон ҳамроҳи брукшай. Диден аҷоибот хушрӯ. Метавонен ки ҷои апаёбида биёен. Ина ҳамаи рангҳо ҳастай, беҳад рангҳои хушрӯ омадагиай. Размероям ҳамаш ҳастай духтарако. Як бор дигар такрор мекунем. ҷои апаёбида 13 дарвоза тарафи Тиллобозор 8 қаторай. Мана бо рақамашона мемонам. Инчунин оптумам доран. Ина диден оптумам доран духтарако. касе ки барои савдо мегирен арзон мекунан апаёбида. ин нархҳое ки ҳаст аз иноям арзон мешава. аз ин нархҳоям мана духтарако и нуқтаи савдои дуюми апаёбида. ишам наздикай. мана ҳозир аз инҷа монавор гирифтем. ана ин дуюм нуқтаи савдошон бошад. иҷай ҷа бештар спорт стилай духтарако. марҳамат биёен чандай бинед чихе хушрӯ фасонак 220 сомон. размерои калон мебиёрена беҳтарин. ана баъди на ин спорт стилои аднатонна диден чанд намуд омадай. ина чанд ранг дора аднатонниё. баъд духтаракои ёра бинен чихе хушрӯ. ино чанд сумиян? 220 сомонӣ метиян. мана хушрӯи бадай духтарако. марҳамат биёен. материалшам нағзай. баъд размераш чӣ хелай? 44 пушт то 58 ҳастай духтарако. дар бораи доставка метавонен рақамҳои хичондан нависен. занҳо фақат шумода мефаҳмонанд. мана иҷада двойкаҳоям ҳастай духтарако. 250 сомон буда. баъд инчунин бо дигар моделҳоям ҳастай. ина диден двойкаҳои новинка. қисми боло чанд сумӣ? 220 метиян. марҳамат материалошон хушрӯи духтаро 180 сомон штагиай. мана драповия ғав сакакай. марҳамат хоҳишмандо бо биёен аз пеш бинен. аз пеш биям бо арзон мекунем. намиҷа ҳамаш спорт стил куртои фасонак. оптовиам ҳастай духтаро.
духтарако, ҳозир ман шумо дар безрукавка нишон медиҳам. Баъд аз ин тамошо кунед курткои 600 сомонара апа ёбида 200 сомон кадагай ва ёрам бинен ба ҳатман. Ина духтаро и безрукавка 230. Чилаш то 60 размер ҳаст. Дароз аст, кӯтоҳ аст, капюшондор аст, бе капюшон ҳаст. Хулос ҳама намуд. Беҳад фасонак. Ана духтарако. Инчунин чӣ хеле гуфтам куртко скидка шидагиян. Мана. Курткачо ҳам калта доранд, ҳам дароз. Ҳамашона скидка кардагиян. Диден духтаро 200 сомон. Анами намудора бинен. Ҳамаш бо медонед куртко туркиян. Безрукавкаш чи? 150 безрукавка. Анай курткара бинен чӣ хушрова 600 сомон бо духтаро. Ҳозир бошад 200 сомон. Ҳамаш турецкияй. Дер накунен, биёен аз пеш бо бинен ҳамаша духтарако. Мана. Яктаи, дутаи мондагай барои авай ин нарху додестиян. И кожаорам арзон мекунанд, биёен. Ана ба духтарако киртора мехом шумо да нишонтим распродажа. Инами киртоям размер мондагӣ нестай. Киртои 180 200 сомонаян. Аз сабабе ки якта мондагиян 100 сомон кардагиян. Аз сабабе ки размер мондагӣ нестай. Мана бинен духтаро ҳамаш хушрӯвай. Ҳамаш киртои фасонай. Диден ҳам пардор ҳастай, ҳам бепараст. Дар бораи размерош худтон бо миён мековен, меёбен. Ина диден кадомеш кадоме вай надора, расветка надора мисол, ё ин ки размер надора, распродажа шидагиян барои ҳавай. Ина духтарако 100 сомон кадомеша мебинед амиҷа 100 сомони шидагай. Иктара бинед. Интихобуш зиёдай, агар якта ба якта нишон диҳем набори мо 1 соата мешава. Барои ҳавай биёен духтаро. 100 сомон. 100 сомони духтаро дер накунед. Ана духтаро двойка, абаяв киртои фасон. Марҳамат, ино ҳамаи рангош тамом шуда буд, ҳозир омадай. Аз 44 то 60 размер омадай, беҳад рангои хушрӯ омадай. Ира киртошам остиндарози фасонай ҷидогона пӯшида метавонен, абаяҳошам. Диден нархшон 350 сомонай, 330 сомонда метиҳам. Мана шумо кирташам ҷудо мепӯшен, абаяшам. Материалошон королевский мрамор. Мана паси сафед мехоҳам, сафедчам ҳастай. ҳамроҳи кирташ аҷоиб буд рангои хушрӯ. Диден беҳад рангои фасон дора. Ана чӣ ранге мехоҳен ҳастай. Сиёҳ дора, малинови дора. Инамино ҳамаш бори новинкаи духтаро. Размеро ҳамаш ҳастай. ҳозирашта биёен. Вай пеш бинен. Мана беҳтарин рангошон бо айпеш хушрӯи бадан. Ана киртои кори дасти духтарако. Мана инами ранго мондагиай, размеро ҳаста. нархиш чандай? 350 сомонаи кори дастиё бо арзон мешава. Вай аз ҳами пешакшам хеле кори дастӣ дора ва аз қисми қафошам ҳам хеле канда кори гуфти кафо дора. Мана диден фасони бад. Ана ба духтаро инаи киртора хостум шумо да нишон диҳам. Беҳад фасонак. Ино ваяй 160 сомон размерои калон омадай. Диден 160 сомонӣ. Ина рангакои беҳадам хушрӯ. баъд размероям размерои нақс 160 сомон духтаро. биёен аз пеш дер накунен. диден ҳамаи ранго ҳастай, рангои беҳад фасон ҳастай. остинакош набинед банд дора бо. мана касе сиё мехоҳад модели беҳад хушрӯ дар сиё ҳастай.
158 تا размерина бо такрор مانه. мекунем. یک بار دیگر تکرار میکنیم که این نواره که ما پیشنهاد کرده ایستادیم از جای پیوبیده بازار کاروان طرف تیلا بازار 13 دروازه 8 قطار پیشنهاد شده است. مانه. نه. اینا باری نبین کابینه چه رنگای خوش رو بری من تمیشه و پوشی نرخشون چنده؟ 180 سومون دخترکو به حد رنگای فسون 180 سومونه خیلی از حتی ماتریالش برامدگی نیست در بزرگ عجیب بوده غاب سکای این گل از خود ماتریال اینم بینن مانا انا به کرتو دخترو تمام شده بود اومد بود دیدین رزمیروی به حد فسون 58 به هزار بیاین همی سر بر اومد مانا چون پشتگین دیدن رنگاش هم رنگای خوش رو گلکای فسون و دختچه بینین چه کشتک دختگی بسیار وقت زنها میگن که اگه فسونی باشه که به هزار پوشی اینه تا 58 هست نرخش 180 سومون دخترکو مانا ماتریال دا گاب نیست گلشم عجای بود خوش رو مانا این رنگ بینین چه خوش رو این رنگ بلسک داره دیدین بهترین این دخترو 180 سومون فسون در حقیقت هم خشروی دخترو از پیش با اومدید به هزار تماشا کرده میبینین ای باری نبین که ها ای بورا ای چنده دخترو ای را بینین بو چه خشروی چون رنگ بوده آها تا 60 از میر بوده دخترو مرحمت میتواند اومده با از پیش بینین انا رایو را بینین باز ویکرتوی ادناتون نه نرخشون 220 با ارزون میشه ده 200 میشه مانا رنگشون خودی برین دختگی ماتریالشون فسون نکای دخترو مانا ای رنگ شبینین چه رنگی فسون این رنگ هم میپرسند دخترکوی مو بیاین از پیش بینین اینچونین کپشون درو هسته اینایی هم نرخشون همی خیل 220 سومونده میتیم در روزای مانا گلوش عجایب خوش رو همش گلوی یور استیل فسونشون هر خیلی اینجا ده نه دخترو دیدین عجایب بود قسمی بالا ده دیدین در مانیکن انامینو هم ماش 220 میتین انامینو را انا ای کرتو را بینین دخترو ای چند سمه 180 سومونی یایم خوش رو دخترکو بینین قسمی پایانشون پر دوره اینم دوشه کسایی که دوست میدارن هم خیلی فسونه مرحمت با بیاین بینین ریمیشو کم دوره کسی که خویشی ریمین کردن دوره مرحمت این ماتریالش بلسک دوره بیاین با از پیش بین 44-52 размер هست این هم نوینکه یا چند سوم شروع 180 دخترو قسمی پایان شدیدت پر دوره 100 چند 180 سومون دخترو این نموده با هسته 150 سومون شدگی پرک دیدین چه فسون خلاص دخترو باور کنین هم بارای فسون دارن از پیش بیاین انتخابشون خیلی زیاده با یک تا پوشیده میبینین مانا دخترکا چی باره که میخواین اینجا هسته از 100 سومون سر کرده کرتا میابین کرتای فسون در جای پیابیده رزمیرو به هم مش هست دخترو
боқӣ духтарако саломат бошед то наворҳои оянда. хайр.